дар тавозуни гурӯҳи хизматрасонии қитъаи рашти филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе 288 километр хаттҳои интиқоли барқи 110 киловатта ва 10 адад зеризгоҳҳои барқии гуногун шиддат мавҷуд мебошад, ки бештари таҷҳизоту хаттҳои барқи соҳа асосан солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шуданд. Ин аст ки бо гузашти солҳо ва корхӯрдашавии таҷҳизоти соҳавӣ зарурати аз нав барқарор кардани хаттҳои барқу зеризгоҳҳои амалкунандаи ноҳияҳои Нуробод, Рашт, Тоҷикобод, Лағш ва Сангвор пеш омадааст, ки корҳои таъмиру барқарорсозӣ марҳила ба марҳила анҷом дода мешавад. Аз ҷумла дар ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод бештари хаттҳои барқ тариқи мавзеъҳои баландкӯҳ ва қад-қади соҳили дарёи Сурхоб бунёд шуда, бар асари офати табиӣ ва баланд шудани маҷрои дарё зарурати ба маҳалли дигар кӯчонидани пояҳои оҳанин ва дигар таҷҳизоти барқӣ пеш омадааст, то мушкилоти соҳа дар муҳлати пешбинишуда пурра бартараф карда шавад. гурӯҳи хизматрасонии қитъаи рашти филиали ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе дар асоси нақшачорабиниҳои соҳавӣ корҳои таъмирии таҷҳизотҳои барқӣ, зеризгоҳҳои барқӣ ва хаттҳои интиқоли барқи 110 киловаттаи минтақаи Раштро ба иҷро расонида истодаанд. айни замон ба дастгирии бевоситаи роҳбарияти ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи шабакаҳои интиқоли барқи ҷумҳурӣ бо ҷалби кормандон ва мутахассисони корхонаи СКМ Нуралӣ дар мавзеъҳои садамавии ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод корҳои насби поя ва ба ҷои бехайф кушондани пояҳоро иҷро карда истодаанд, ки ин таҷҳизотҳои барқӣ солҳо боз ба таъмир ва таҷдид ниёз доштанд. аз рӯи нақшаи пешбинишудаи филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқи интиқоли барқ дар шаҳри Душанбе, гурӯҳи хизматрасонии қитъаи Рашт дар ҳудуди ноҳияҳои минтақа бо ҷалби коргарону мутахассисони пудратчӣ барои давраи зимистон то ҳамин давраи соли ҷорӣ як қатор корҳои таъмиру барқарорсозиро бо сифати баланд анҷом доданд. таъмири пояҳои оҳанӣ, рангуборкунии зеризгоҳҳои барқии Тоҷикобод, Ғарм, Дарбанд, ба кор даровардани зеризгоҳҳои барқии Яхч ва Ҳакимӣ дар ҳудуди ноҳияи Нуробод, таъмири ҷории хаттҳои интиқоли барқи 110 киловатта ба масофаи 60 километр дар ҳудуди ноҳияҳои минтақа аз ҷумла корҳои анҷомдода мебошад, ки коргарону мутахассисони соҳа бо мақсади фаъолияти мутааddили хаттҳои барқу зеризгоҳҳои амалкунанда барои давраи зимистон ба иҷро расониданд. бо анҷоми корҳои таъмиру барқарорсозӣ дар 5 мавзеъи садамавии ноҳияи Тоҷикобод, коргарони қитъа бо кӯмаки пудратчӣ қисматҳои таъмирталаби хаттҳои интиқолу зеризгоҳҳои ноҳияи Лағшро аз таъмир хоҳанд баровард, то мушкилоти ҷойдошта пурра бартараф карда шавад.